ҳарчанд имрӯзҳо тараққиёти илму техника баланд гардида тамоми маводҳои лозима махсусан шеъру тарона ва асарҳои шоирону нависандагонро аз сомонаҳои интернетӣ дастрас намоем ҳам, аммо Фарзона ҳамеша барои мутолиаи китоб ба китобхонаи марказии ноҳияи шаҳри Нав меояд. мегӯяд ки тӯли 4 соли охир ки бештар ба китобхонӣ майлу рағбати зиёд пайдо кардааст, дар ин ҷо беш аз 100 китобҳои адабӣ, фарҳангии шоирону нависандагон ва олимону донишмандони ҷаҳонро дастрас ва мутолиа менамояд. китоб як дӯсти беғарази инсон мебошад. Аз китоб мо бисёр чизҳоро меомӯзем. Панду насиҳатҳо аз ашъори шоирон, одобу ахлоқи ҳамидаро мо аз китоб меомӯзем. Ман бисёр китобҳои падеҳиро мутолиа намудам. аз он ҷумла ба ман китобҳои Абу Абдуллоҳи Рудакӣ писанд аст. Абу Абдуллоҳи Рудакӣ дар яке аз қиссаҳои худ, яъне қасидаи шикоят аз пирӣ, бисёр ранҷу азобҳои худро дар шеър нашр намудааст. ба мисли Фарзона имрӯз дигар хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии ноҳияи шаҳри Нав низ ба ин ҷо омада китобҳои дӯстдоштаи худро мутолиа менамоянд. бояд гуфт ки дар китобхона 22 000 китобҳои адабию фарҳангӣ ва китобҳои дарсӣ бо забонҳои тоҷикӣ, русӣ, англисӣ ва узбекӣ ҷойгир карда шудааст. хонандаи нав дар як соли 12897 нафар ҳастанд. аз онҳо шахсоне ҳастанд ки дар озмунҳои ҷумҳуриявии ҳафтаи китоби кӯдакони наврасон, библиомарафон ғолиб баромаданд ва ҳатто 2 нафар Хоҷаева Муҳаббат ва Абдуллоева Шаҳрбону сазовори ҷои аввал гаштанд ва ба онҳо садбалӣ барои дохилшавӣ бо воситаи маркази миллии тестӣ сазовор гаштанд ва хонандагоне ҳастанд ки дар озмунҳои дигари ҷумҳуриявӣ ки бо номи библиомарафон ҳастанд, Ахмедов Хуршед, Хоҷаева Мафтуна ҷойҳои намоёнро ишғол карданд ва мо дар даври дуюми он ҳам иштирок карда ва сазовори ҷои сеюм гаштем. қобили зикр аст ки китобу китобхона шиносномаи донишу андеша ва тамаддуни миллатҳо буда, таърихи он ба тараққиёти хат, забон, адабиёт ва илму фарҳанг алоқаи зич дорад. ҳамин аст ки ҳамарӯза дар китобхонаи марказии ноҳияи шаҳри Нав хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ва сокинон омада китобҳои адабию фарҳангӣ бештар мутолиа менамоянд. кӯшиш мекунанд ҳамеша аз тамаддуну фарҳанги худ ва дигарон огаҳ бошанд.